ассалому алайкум дӯстони азиз, ассалому алайкум ба тамоми касое ки мисол моро тамошо мекарданд то ҳозира ва тамошо мекунанду дастгирӣ мекунанд. Ҳамаи шуморо мисол миннатдории худро мерасонам ва иди мубораки рамазон омад ба ҳамаи шумо табрик мекунам ва мехоҳам бигӯм барои чӣ мисол муддати чанд шуд дар канали мо видео нест. Мутаассифона як-ду хабари нохуш дорам. Чӣ хел бигӯм, чӣ хел фаҳмонданашо намедонам, барое ки мисол ин чизе ки дар сари мо омад, мисол ман даже дар ягон душмани худам намехоҳам чизе аз даст додани як одам мисол чӣ қадар сахт будагӣ шавад, чӣ қадар ғамгин мисол мешудагӣ одама. Ман ин чиза медонам, уже ман ҳис кардам ҳамин чира. Вақте мегӯянд ки мисол то дандону дард накунад, дарди дандони дигар одама намефаҳмӣ, ё ки мисол то ягон касе аз даст натии дарди дигар одама там намефаҳмӣ ӯ чӣ дард дорад дар дарунаш. Ва мутаассифона ҳамин рӯз омад ки мо ҳам ба ҳамин ғам, ба ҳамин дард, ба ҳамин чӣ дучор шудем. ин дунёда ҳамамон мерандаем, ҳамамон мерем, ҳамамон ҷомон ҳамон тарафай ва аз худованд фақат мехоҳем ки рӯҳи ҳамон одама шод кунаву фақат дар ҳаққаш дуо карда метавонем. Мутаассифона ман ҳамин мисол якчанд рӯз пеш мутаассифона ҳамин якчанд рӯз пеш ман падарам аз даст додам. Барои ҳамин натонистем якчанд рӯз видео карда, якчанд рӯз видео надоштем. ҳоли бисёр касо мумкин менависанд ту бояд баҳс кунед, кори ту хатоай. Барои чӣ ман ин видеоро кардам мехостам бигӯм тона ки мисол вақте ман майдак будам, отаи ман мисол падари ман муаллим буд мактабда. Чӣ барномае дар мактаб мешуд, чӣ вай чорабиниҳое ки мешуд, ман пеши ҳеҷ ке небуд, пеши ҳамин ота мерафтам, мегуфтам соата ман мехоҳам дар ҳамон барнома иштирок кунам, то исам хел сурудхонӣ. Ман ай ҳамин кӯдаки ман хурдин сурудхониро ки дӯст медоштам, мерафтам пеши отам, мегуфтам ки хеле мехоҳам иштирок кунам. Падарам мисол отам ки муаллим ки буд, фақат ҳама чӣ чорабиние ки мешуд мисол туғрӣ мекард, ман дар ҳамонҷа рафта иштирок мекардам, суруд мехондам. Инро гуфтанӣ ҳастам ки барои чӣ ман ин гапа гуфтам, то қадар дили ман набуд ки мисол ман ҳамин камтар сароянда бошам, ягон одаме ҳаст ки мисол маро гӯш мекунанда. ин чира мисол отамам мехост, бисёр мехост, падарам бисёр мехост, орзуи худам тоқа набуд. Мисол бо ёрдами отам ки мисол дастгирӣ мекардам мактабо, дар ҳама ҷо мисол чӣ чорабиnie мешуд, бо ёрдами отам буд, ман рафта иштирок мекардам ва вақте медид бисёр хурсанд мешуд. Орзу мекард ки ман як вақт ҳамон хел мебурам, вай мекунам, бисёр одамо маро мешиносанд ва ҳамон рӯз шуд мисол хеле одам шуд мисол маро тамошо. Дар канали мо 174 000 одамай. чизе ки орзу мекардам ҳамон чӣ шуд. Не ки мутаассифона ӯ касе ки мехост бибина ҳамин рӯза дид, мумкин дар дилаш армон намонд, дид агамон чира ӯ ну ҳамроҳи ман мисол чӣ хеле ки дарахта мекорӣ, баланд меша, калон мекунӣ ва айни мева карданаш мешава, но хӯрда наметавонӣ ҳамон мевара. ин чӣ қадр сахтае дар одам. Мисол касое ки мисол ҳамин аз даст додагиян, мисол падар ё ки одами наздики худшон аз даст додагиян, ӯ одамо маро 100% мефаҳманд. Фақат чӣ гуфтанем, ман бояд ин видеоро намекардам, ин чизе ки нест ки ман дар мардум ҳамада гап зада бугардам. Не ки барои одамое ки гапҳои бад менависанд, ҳақорат менависанд, илтиҷо мекунам, мисол илтиҷо мекунам ки суханҳои бадтонро камтар ба ҷои ҳамон як сухани бад агар илоҷ дошта бошед, як ҳафт дуо кунед дар ҳаққи гузаштагон, ин беҳтарин чӣ мешава. Мисол худованд шумодам мисол савоб метиҳаву ва рӯҳи гузаштагонам камтарак шод мешава. ки мо ҳам ҳамеша дуогӯи гузаштагон ҳастем, дуогӯ ҳастем, ҳамеша чие ки ай дастмон меоем мекунем. барои ҳамин дӯстони азиз илтиҷо мекунам то гапҳои бад, то суханҳои бадтонро нависанда лучши ягон
ягон гапи хуб бинависед. 10 ҳақиқи гузаштагон як гап дуо кунед, ҳама чи беҳтаринай. ва саломат бошанд он касое ки мисол дар бари ма буданд дар ҳамин рӯзҳои сахтӣ, мисол мара тоқа намонданд. ай ҳаматон миннатдории худро мерасонам, ҳаматонро миннатдории худро мерасонам. Саломат бошед. ҳамеша ҳастанд дӯстое ки мисол дар ҳақиқат дӯстанд, дар ягон сахтиҳо мисол тоқа намемонанд капитан. ма ҳамаям мора мисол ҳамашона айтаги дилам, мисол ҳамашон айтаи дилам раҳмат мегум, миннатдорам ва чие ки ай дастам меояд ман иншоалло мекунам учира. ва ай худованд мехоҳам ки ҳамеша дар бари ма бошанд ва манам дар бари ӯ бошам. чие ай дастам меояд ёрдамам бирасонанд. ҳеҷ вақт хориро набинед дӯстон, ҳеҷ вақт хориро набинед. ин чизое ки мисол дар сари ма омад, мисол чизе ки дар сари ма омад ҳеҷ вақт дар шумо наёяд. мисол мехоҳам ки ҳамеша хурсанд бошед ҳама каса. ҳазор раҳмат ҳаматон ва мо якам тарак ба худ биёем. иншоалло чизомона бо давом метиҳем. фақат сабр кунед, моро тоқа намонед, бо мо бошед, мо ҳам бо шумо ҳастем. саломат бошед. ҳазор раҳмат. дуо кунед, чанд қа метавонед дуо кунед, амоқа хубай савобша мегиред. боқӣ дар амони худо бошед. ай пеш чизои хуб дорем, пешкаши шумо мегардонем. як бори дига омади рамазон муборак шава. дар амони худо бошед.